ассалому алайкум муштариёни саҳифаи садои тоҷик. инак мо хостем ба шумо азизон дар бораи ҳаёти президентҳои се кишвари абарқудрати ҷаҳон русия, амрико ва хитой маълумот диҳем. хуш, раисҷумҳурҳои ин кишварҳо дар вақти холии худ бо чӣ кор машғул мешаванд? онҳо берун аз сиёсат чӣ кор мекунанд? бо тамошои ин навор ба ин саволҳои худ ҷавоб пайдо мекунед. ба гуфти Дмитрий Песков, сухангӯи президенти Федератсияи Русия, машғулияти писандидатарини Путин хондани китобҳои таърихист. инчунин ӯ рӯйхати махсуси нашрияҳоро тартиб додааст, ки солҳо боз пайваста онҳоро мутолиа мекунад. азбаски забони олмониро хуб медонад, барномаҳои олмониро низ зуд тамошо менамояд. дигар вақт асосан бо варзиш банд мебошад. узви тими лигаи шабонаи хоккей маҳсуб мешавад, ки соли 2011 аз тоҷирону сиёсатмадорони шинохта таркиб ва таъсис ёфтааст. дар рӯзҳои истироҳатӣ Владимир Путин бо шикори моҳӣ, сайру гашт дар табиат ва шиноварӣ саргарм мешавад. Песков ҳамзамон афзудааст, ки Путин ҳоло бо омӯзиши ҷиддии забони англисӣ машғул аст. чеҳраи аввали ҷумҳурии мардумии Чин Си Ҷинпин мисли аксари сиёсатмадорон мутолиаи китобҳоро дӯст медорад. аз хонандагони ашадии носирони маъруфи рус Достоевский, Толстой ва Шолохов буда соатҳо сар аз китоб намебардорад. дар фасли гармо агар вақти холиро бо бозидани футбол, ҷанги махсуси ҷангӣ паси сар кунад, дар сармо яке аз фаъолони сайёҳии кӯҳист. қариб бо ҳама намудҳои бозиҳои зимистона машғул мешавад. Си Ҷинпини 69 сола дар идора ҳам сиёсати аҷиб дорад. ӯ тарзи корбариро дар идора зуд тағйир медиҳад, то ба ҳолу ҳавои роҳбарии ӯ атрофиён одат ва аз он сӯистифода накунанд. котиби матбуотии Кохи сафед Ҷен Псаки 22 апрели соли 2021 бори нахуст аз машғулиятҳои писандидаи Ҷо Бейден, президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, ба рӯзноманигорон маълумот дод, ки ҷолиб аст. бино ба гуфтаи ӯ, президент агар фурсати холӣ аз кор ёбад, ҳатман бо нигоҳубини ду сагаш, ки онҳоро хеле меписандад, машғул шуда, ҳамзамон соатҳо бо тамошои филмҳо саргарм мешавад. бо аҳли хонавода камтар сари дастархон менишинад ва аксари вақташро бо набирачаи худ паси сар мекунад. вақти бозиву шӯхӣ бо набирааш кас гумон намекунад, ки Ҷо Бейдени 80 сола яке аз сарварони қудратманди кишварҳои дуньёст, балки бобои ғамхор асту бас. хонандагони азиз, бо мо бошед ва мо барои шумо азизон тавассути саҳифаи худ беҳтарин ва ҷолибтарин маълумоту матолибро пешкаш мекунем. албатта ба саҳифаи мо пайвастан, яъне подписатсия карданро низ фаромӯш накунед. сиҳату сарбаланд бошед.